Лади такси шумо? То пешаму ректорити хегои чанд пул мебаред? Ректорити хегу оёни авестами 100 сомон ба мебарам. 100 сомон қимат, ако, сали арзон кунед. Гӯш кун, де туко, ин чӣ холои дидосму? Ина ма ҳамагизни класси гифтагиде, нархша медонем чихи ама даму шумо арақ кадидим, чиркинат кади мешиними, э 100 сомон ба мебарам. Айку, ако, мо студент демамо, 8 сом пуламо ҳай. Эго лотша ёвид, ако. Студент 8 сомон ба эго лотши ёваме? Ҳа, малаш, биё.